Подписчикои азиз, вақте ки ман омадам ози аэропорт, ана давоми видео, давоми влог мешава. Аэропорт омадам, я духтара қати шинос шидам. Духтаро Тоҷикистон конференсия Фаберлик омада будай. Короче, бо меге Фаберлика реклама ка чӣ накун, ман успехҳои инора мебинам, вообще в шоке мешам да. Короче, духтарако, Гулрухсор яке аз кормандони ширкати Фаберлик мебошад. Ана дар муддати кӯтоҳ шуморо дар званиҳои баланд мебурора ва нағз мефаҳмона, одам ёва. Баъд аксияҳои солинавӣ беҳад нағз рафтааст. Духтаро, бовар кунед, харид мекунед, харидтон ку инами копейка меғалтатона, зато худтона месанҷед. Ози сари вақта, духтаро, бидроен, обязательно Фаберлик да кор кунед, олики нағз гирен. Ранги ами блогерора мебинед, ки зиндагишон зур шудааст, шумо ранги ҳаваё кӯшиш кунед, ки зиндагитонро нағз кунед. Ана ман рақамҳои Гулрухсора шумода мемонам, метавонед любой вақт бинависеша. Группаи Ватсап дорад, добавить мекунад, корхора ҳамаша шумода мефаҳмонад. Кор қин нест, шумо ҳама чия мефаҳмед, ҳамаш ба забони тоҷикия, осонака. Ана пушаймон намешавед, агар дар группаи Гулрухсор кор кунед, ҳамкорӣ кунед. Рақамҳош дар рӯи экрана, ҳатман бинависенша ва дар муддати кӯтоҳ соҳиби званияҳо мешавед дар ширкати Фаберлик. Салому алейкум, дӯстони азиз. Инҷа мегум, бия пеши рухшон мерем. Мегам, ман гов метарсам, мега Фаромарз. Кунӣ корова мезада боша, шо шир шу. Ман гов мечидам, подписчико, мо гов доштем, не ки хеле бадҳайбат, не, гови мо немецкий гов буд. Ай, падарка рӯй карда будан акаймада. Гови хеле светшам дига, хеле дӯстӣ мекунем бо мара, ягон шох нагири пеш ай рафтану. Муша мамет хеқа бия меҷӯшем. Чача чанд қа шир дора. Подписчикое гуфтем, ки эффект чӣ хеле эффекти ҳами камера аст. Ина бине, сурх рута круглый мекунад, рута каҷала, чӣ хеле рӯя фората мекунад да. Эффекта мега, ин эффект хушрӯя, слишком маълума, ки ту худат нести да. Ба эффект аз дигар эффект мемонам. Бине, эффекти более-менее ки худат худада монанди да, просто разглаживание мекунад, ҳамон. Хона ду шоколад гирифт. Мехӯри, Фармарз? Алёнка, бовар мекунӣ, ба ҷои мехӯрем, ай дастаи кӯдакуро равшан дандонаш дард мекуна, испанд хеле. Ба ҷои қандуро мехӯрем. На, чӣ кардем, буромадем. Короче, мерем, борӯи вая мегирем, Фирӯзара. Ман бояд кроссовки харам. Ира бинӣ кардам, насапаи хосият ба латтагӣ ях намекунӣ? Не, иҷада ях намекунам, духтаро, тар пар неста. Неки уҷада бояд ба кроссовки латтагӣ магарем нарам иқа километра. Хайрат, навигари инҷа раҳча кардем, раҳча, раҳча, раҳча набуд, инта барои лоё мерафтӣ, ҳарчи ҳамҷа обудиш деста. Кумур не, ӯ кумуру садсола ҳа. Кумур доставка. Подписчико, чӣ гуфтани будем? Планшет вайрон шудай, планшет 5 сол хизмат. Подписчико, шамола бинен. Рафтам, чизои теҷи ҳамин кара гирифтам. Куҷара ма метарсам, инҷа телефон нағалта, чӣ хе мегирам шаба. Девона, ях мекунӣ. Ана, дӯстони азизи ман, самусахарӣ омадем наиҷаи Саховат. Чӣ мекунам? Фармарз намехӯра. Фармарз мега, ки ман чӣ мехӯрам? Сосиска в тесте. Мевора бине, нонуро бине. Ай, бифарастум, давида давида рафтистаме. Подписчико, иҷа ман харид кардам 208 сум да айвовар, 8 суми дига як картам доштам, гирифтай. Ай 200 сум зиёд харид кунӣ, лотерейный билет мебарӣ, гуфтам. Ҳа, гуфта, харид кардастам. Яда чизи даркориро гирифтам, оле обувь нахардам. Ира бине, 10 ҷо омадем, чизи ба дилмам меом, размерш нест. Подписчико, рӯз бегаҳ шуд, топ торик шуд. Ман ҳолам корома буд накардам. Ха, Дилафрӯза сапоги гирифтум, планшет соз нашуд, памятиш парида ё ки чӣ кор шуда. Хай, хулоса, устоша наёфтем. Ядуши аяшан дар кор буд, гирифтум. Обед накарда будем, инҷа шитем, оз ягон пицца мехӯрем ва мерам хона. Уже дери дер шиде. Обед, ужин, ҳамаи чи мо қати Фаромарз ҳози сарш мекунем, баъд шустро мерем. Шав шуд. Пулягалай дига кор дорум, нег ма ба ҳазур омадам. Ма наконец-то кошечкаи ма дайнамиҷа. Чӣ харидем мо имрӯз? Значит, ине хеле обувь харидем. Дилафрӯз омад, хонаи маълимаш рафта, хабаргири, маълимаш занг зад, маълима пешташ. Ине хеле обувь гирифтум Дилафрӯзда. Намедонам, с размером подойдет или нет. Агар нашава, баъд пага алишиш мекунем, мебари, метиша. Мегӯй, ки дар дуруни и чекша, чекша гум накна, барое ки ма размер набошад, чекш қати мебари, алиш мекунам. Дальше хабари нохуш: кошелёки ман вайрон шуд. Як сол наштай харидам, ма, бовар мекунед, но уже канда инаҳа. Вкусняшки биги бар. Еще потом. Маша, чё? Ещё. Чиба дадата ҷавоб надодӣ? Чӣ ҷавоб додӣ ба, интересно? Ма гуфтум, ки Маша гирифта. Ва чӣ хел гуфтум. Нонора баъд чараф кулча овардам. Кулча. Дальше мо чӣ овардам? Ира полный заряд мондан дар кор, барои пага бурдан. Подписчикои, чизи дар кор, я и чизо барои Маша дар коранд. Ҷанабдани ма блюдоҳош битеша, очень вкусно шаванд. И пакет мада дар кораи пага сабойда. Дальше ивой ҳамин сумкара кушо. Ҳам хе кушоша, кушош, кушош. Дальше иҷа чипсоны, як гала чиз овардаги. Май дута подаркача каданим, дар иҷа дозум ба метуншона. Чоколад, ещё вкусняшки, подарочки тайёр дорум. Рахшон видео кадеста, гап задан, ки ман влоги худма хеле креативный подарки пеш дар коғазҳои бумагаҳои ҳамин чӣ набуд. Ду подарка.